дуруд ҳамзабонон меҳрубон. оя шумо медонед ки 750 сол пеш дар Ҳиндустон тоҷикро чӣ гуфтаанд? соли 1253 тахминан Амирхусрави Деҳлавӣ ба дунё омадааст ва ӯ як байте мегӯяд: тоҷики гарданшаху лашкаршикан, бештари найзавару теғзан. ана бародаро, ин сухани оддӣ нест, ин бисёр сухани ҷиддӣ аст. агар мардуми тоҷик гарданшаху лашкаршикану теғзан намебуданд, онҳо баъд аз худ то омадани инглисҳо дар Ҳиндустон забони давлатира тоҷикӣ намемонданд. ҳамун забони давлатии форсӣ мегӯянд, аммо форсии Осиёи Миёна аст, аммо забони мо тоҷикон буд. вале бадбахтона баъд аз 750 сол Лоиқ Ширалӣ ин байтро дигар мегӯяд: тоҷики гарданшаху лашкаршикан, гардани худ бишканад аз макру фан.